شام تمرینگاه ارسال. майдонҳои ирсол шабу рӯз дар хизмати дастаҳои мунтахаби 24 кишвари осиё буданд. гоҳе мо дастаи мунтахаби тоҷикистонро дар майдони якуму гоҳи дуввум ва ё сеюму панҷум меёфтем машқ мекарданд. петр шегерт тайёрии ҷисмонию тактикиро ба дастёри аввали худ гела шекиладзе аз Гурҷистон бовар карда буд. ҳангоми таъвиз дар рафти бозӣ аз ӯ пурсон мешуд. дар пеш барои дастаи мунтахаби тоҷикистон як бозии дигари гурӯҳӣ бо дастаи мунтахаби лубнон боқӣ монда буд. ғалаба онҳоро ба даври бозиҳои ҳазфӣ мебаровард, бохт ба сӯи тоҷикистон раҳнамун месохт. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи ҷосим бин ҳамад стадиум баргузор мегардид. рӯзноманигорони осиёи марказӣ аз эрону ӯзбекистону қирғизистон аз бозии дастаи мунтахаби тоҷикистон дар ҳаяҷон буданд. мо дар бораи мушкилиамон чизе намегӯем. он моро маҷбур мекунад ки дар бозии навбатӣ ғалаба кунем. ман намедонам. қатариҳо дастаи мунтахаби тоҷикистонро дӯст медоранд. аз бозии онҳо лаззат мебаранд ва футболбозонаш ҷангандаву мубориз ҳастанд. бозингарони бешӯҳрати тоҷик дар муқобили дастаҳои шӯҳратёр тавре бозӣ мекунанд ки гӯё бузург бошанд. Maybe we have still not win a game and not scored a goal, but I think that Tajikistan is a good example for Qatar, and I think this is a small outsider coming to big Qatar and they play like on this level. аз ҳамин рӯ мо масъулонро ҳам дӯст доштанд ки чунин дастаро ба ин ҷо овардаем. мо механдем, шодӣ мекунем, ғам мехӯрем. маро шумо Эйнштейн ном кардед. ман дар Тоҷикистон Эйнштейн ҳастам. дигар маро ғайри шумо ҳеҷ кас Эйнштейн наномидааст. Einstein. Now everybody say Einstein to me. январ маркази эълон нишасти матбуотӣ бо сармураббиёни дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва лубнон. петр шегерт одати худро дигар накарда буд. ин нишасти матбуотӣ ҳам бо мулоқоти самимӣ ва дастфишориҳои рӯзноманигорон аз ҷониби петр шегерт шурӯъ гардид. манзарати ин вохӯрӣ хеле баланд буд. он барои ҳарду даста тақдирсоз ба ҳисоб мерафт, ҳам барои тоҷикистону ҳам барои лубнон. шегерт оромона ба саволҳо ҷавоб мегуфт ва ёдрас шуд ки набудани амадони камолов метавонад ба бозии дастаи мунтахаби тоҷикистон таъсир расонад. амирбек молучеҳ ҷалиловро низ ёдрас гардид. нарасидани онҳо маҳз дар бозии тақдирсоз воҳиманок менамуд. имконияти дастаҳо 50 бар 50 ҷанбаст кард ӯ. миодрак радулович сербиягӣ сармураббии дастаи мунтахаби лубнон аз напечидани бозии дастаи мунтахаби лубнон дар рақобат бо қатар ва чин ҳарф зада изҳор намуд ки даври охир онҳоро ба нияташон мерасонад, яъне ба суъуд ба бозиҳои ҳазфӣ. тоҷикистонро яке аз дастаҳои беҳтарин тавсиф карду аз иштироки аввалаш дар ин бозиҳо ҳарф зад. аз беҳтаринҳо қафо намемонанд, гуфту ба мақсадашон устувор бозӣ мекунанд. аз афзалиятҳои дастаи лубнон ҳам ҳарф зад, аммо майдони бозӣ ҷавобгӯ ба ин нияту пешбиниҳо дониста мешуд. расонаҳои хабарӣ дар бозиҳои ҷоми осиё 2023 буда тавозуни ин вохӯриро ба манфиати дастаи мунтахаби тоҷикистон пешгӯӣ мекарданд. Против Китая Таджикистан показал очень хорошую игру. И во втором туре против Катара, хозяев, Таджикистан все время атаковал, и вам тоже помешала красная карточка. Скорее всего, сегодня Таджикистан выйдет в следующий этап. Это не просто как не комплимент, а это реальность, потому что у вас есть командная игра, дух, у ребят характер, и я вам желаю удачи. على جهودكم كل التوفيق لكل المنتخبات مواجهة أكيد برای هر دو دسته برار می‌خواهم هم دسته تاجیکستان و هم لبنان با 3 امتیاز نیاز دارند
ҳар ду даста як имтиёзиро соҳиб ҳастанд ва аз ин рӯ бозии пӯшидаеро дар муқобили ҳам вомегузоранд то ба мақсадашон бирасанд. рохат ба бозиҳои ҳасфӣ. مباراة راح تكون مغلقة لأن المنتخبين مثل ما ذكرت لك يسعون لتحقيق التأهل من خلال هذه المباراة. И я вот посмотрел игру против Китая, против Катара. Замечательно сыграли футболисты, от души все на 200% играли. Хороший результат для первой части. И дай Бог, сегодня будет победа за нашими соседями. Удачи вам, и мы будем вместе с болельщиками из Таджикистана и с вами, коллегами, именно на стадионе болеть за вашу сборную. روزنامه‌نگاری از کشور لبنان از کم تجربگی دسته منتخب تاجیکستان گفت و لبنان را پیشگام خواند. فريقان بحاجة للفوز كي يتأهل إلى الدور الثاني. فريقان дар даври охири бозиҳои гурӯҳӣ лубнон ва тоҷикистон мақсади ягонаро ҳал мекунанд. ба назари ман футболбозони тоҷик маҳораташон волотар аст ва онҳо дар бозиҳо бо чин ва қатар инро нишон доданд. барои мо лубнониҳо ғалаба кардан бар тоҷикистон ниҳоят душвор аст, аммо мо ғалабаро мехоҳем. ولكن أتمنى الفوز لمنتخب بلادي. بیستودویم январ шаҳри давҳа ташрифи ҷаноби олии имомаи раҳмон ба қатар. ҳунарнамоии хуби дастаи мунтахаби тоҷикистон хунду калони тоҷикистонро ба ҳам оварда буд. кулли мардум рӯзҳои бозии дастаи мунтахабро интизор мешуданд. федератсияи футболи тоҷикистон барои мухлисон хатсайрҳои мустақимро ташкил мекарду онҳоро ба хатар меовард. ба бахти футболбозони тоҷик пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам имомаи раҳмон бо сафари давлатӣ ба давлати қатар омаданд ва бо ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон мулоқот анҷом дода дар бозӣ бо дастаи мунтахаби лубнон комёбиҳо хостанд. وقتی بازی در آمدید فکری تنها میدانه فکری که 10 میلیون زیاد ما 6 میلیون زیاد تاجیک‌ها دنیا هست فکری رو کردن آبروی دولت کردن این تنها یک فوتبال نیست اولی بار تیم تاجیکستان گیم در سطح فینالی بازی‌های پای برآمده است که اراده مستحکم داشته هدف داریم مقصد داریم با پیش فقط با پیش لیکن همین را حس کنین که من کجایی که نباشم من با شما هستم من شما را تماشا میکنم ساعتی چند فرقیتی سال نباشم من تماشا میکنم و شما موفقیت غلبه 22 январ ورزشگاه جاسم بن حمد استادیوم در الرایون یا خود الرایون. ورزشگاه شیخ جاسم بن حمد را ورزشگاه اسد قطر می‌نامند. زیرا دسته اسد بازی‌های خانگی خود را در اینجا برگزار می‌نماید. آن سال 1974 ساخته شده به نام مرحوم جاسم بن حمد بن عبدالله الثانی که سال 1921 1976 عمر رانده است گذاشتند. دو مرتبه ترمیم و تجدید گردیده است. پیش از بازی بین دسته‌های منتخب تاجیکستان و لبنان صحن ورزشگاه با تنتنه شادی و سرور و رقص و بازی تبدیل یافته بود. معاون پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان دلشاد جورزاده و فوتبالبازان باوری داشت. یک فضای ایدانه، فضای خوب، فضای ورزشی من باوری دارم که نه فقط من، همه مخلصان پیش از همه خودی بازیگران
мо ба хотири ғалаба омадаем, чун таҳлилон нишон медиҳад, хоҳиши бозингарон ва атмосфераи имрӯзаи даста нишон медиҳад, ки мо танҳо ғалабаро интизор ҳастем. албатта мо як боварии иловагӣ ин аст, ки ба ҳамагон аллакай маълум аст, ки ин субҳи саҳар субҳи имрӯз муҳтарам пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ бо футболбозон мулоқот карданд, суҳбат карданд, як қувваи иловагӣ додан ба мо ва мо фикр дорем ва ҳақ дорем фикр кардан, ки мо имрӯз ғалабаро ба даст меорем. албатта дастаи Лубнон низ мисли дигар дастаҳо беқувват нест. умуман дар ҷоми осиё дастаҳои беқувват нестанд. ҳама ба хотири ғалаба омадагӣ аст. футбол нишон медиҳад ва аммо имрӯз тамоми мухлисон мисли ки ҷаноби олӣ гуфтанд, на фақат 10 миллион, тамоми тоҷикони дунё ки зиёда аз 50-60 миллион ҳастанд, мепурсанд, ки дар варзиш чӣ гап аст, дар футбол чӣ гап аст ва чӣ мешавад. ва албатта федератсияи футболи мамлакат умед дорад, бо роҳбарии муҳтарам Рустами Эмомалӣ, роҳбари федератсия умед дорад, ки ғалаба шавад. довари ироқӣ муҳаммад қосимсарай ҳайати дастаҳои мунтахаби тоҷикистону Лубнонро ба майдони бозӣ овард. баъди корти сурх гирифтани Амадони Камолов дар бозии гузашта бо Қатар, ҷои ӯро дар майдон Шервонӣ Мабадшоев иваз карда буд. ин қарори дурусти мураббиён ба ҳисоб мерафт. ҳар ду даста бо як имтиёзӣ ба ин бозӣ омаданд. футболбозони Лубнон баробари шуғулие буд, ки ин ду бозингар ташкил карданд. дар шумори зарбаҳо футболбозони мо бештар ба сӯи дарвозаи Лубнон зарба заданд, ки ин нишондиҳанда 17-14 буд. Рустам Ятимов дар бозиҳои ҷоми Осиё аз беҳтарин дарвозабонҳое ба шумор меравад, ки аз ҳама бештар зарбаҳои хатарнокро баргардонидааст. дар ҳар бозӣ пайваста корномаи олие нишон медод. дақиқаи 5 вақти иловагӣ дар қисми аввал. студияи телевизиони варзиш дар шаҳри Душанбе. Шоев дар канор бо топ қарор дорад. Шервонӣ зарбаю гол! ана ба шумо Ануш ӯро имрӯз ба майдон ворид кардан ва ӯ тавонист ба задани гол даст ёбад. Шервонӣ Мамадшоев дӯстори арзманд ҳисоби рақобат 1-0 Тоҷикистон ба пеш мебарояд. ва инам дар дақиқаи 5 зам карда шудаи довар. наворе ки ба мо чор дада шуд. чунон менамояд ки дифоъгари дастаи Лубнон наздиктар ба дарвозаи худ қарор дорад. офсайд дӯстони азиз, гол ҳисоб кардан намешавад. мусовии голдор 1-1, 2-2 ин ба нафи мо хоҳад буд. аллакай ҳисоби 0-0 нахоҳад шуд. ҳисоби 0-0 дар ин сурат ба нафи мо намешавад. вале ин ҳисоб ба нафи мо буда метавонад. зарба ба тарафи дарвоза. Парвизҷон Умарбоев. Гол!
نه دوور، نه افکا، نه فیفا، نه اویفا، نه کنمبال، هیچ کس دیگر ناروا شمرده نمیتواند. هیچ کس. توجه میکنیم بار دیگر یگان جای سخن نه برای داور نه برای یگان کسی دیگر میماند. احسان پنجشنبه سالیو با داخل جریمه گل ضربه گل اگر با من وقت بدیر من تا سحری تا پگاه دیگر گل گفته داد خواهم زد. گل 2-1 تاجیکستان با پیش میبراید. 2-1 توجه میکنیم دوستان عزیز با لحظه تکراری نوردین امراقولوف دوستان عزیز این گل را به ثمر میرساند و ببینید که چگونه گل را او به ثمر میرساند. با اینش چی میگویند داوران؟ با اینش چی میگویند؟ هیچی گفته نمیتوانند. هیچ کس هیچ چیز نمیگوید. تنها گل و تنها گل. You heroi. This is the heroes, the players. I only coach. You hero. мардуми тоҷик имрӯз қаҳрамонанд. ин бозингарон қаҳрамонанд. мо тавонистем ғалаба кунем ва ин пирӯзиро шаб то рӯз якҷо қайд мекунем ва ҷашн мегирем ва сурур менамоем. мо дар қатар то моҳи феврал боқӣ мемонем. бозӣ хеле даркорӣ буд барои ҳамаи мухлисои худмо тоҷикистон. якум чирот мехоҳем раҳмати калом миннатдории худмона ба муҳтарам ҷаноби олӣ ташаккури зиёди худмона расонем ки моро дастгирӣ хеле хуб кард. омада буд шаҳри доха корҳои вазмини шхатӣ леки вақт ёфт бачаҳора мотиватсияи зур мондод. ҳамаи ҳами бозиву мушкилие ки мо имрӯз қувва сарф кардем барои мардуми тоҷику барои ҷаноби олӣ буд. Да, я очень счастлив, что помог своей команде, и хочу поздравить всех нашу страну, нашего президента. Утром у нас была встреча, хочу посетить тоже ему. И это просто невероятно. Через не могу, вот, хай Господь дастгири катки, хай победу. В первую очередь хочу всех поздравить, вас тоже. В первую очередь всех болельщиков, кто смотрел, следил за игрой по телевизору. Спасибо тем болельщикам, которые пришли на стадион поддержать нас. Это очень большая мотивация. Мы видим каждый СМС, каждое пожелание. Поэтому это общее дело, общая заслуга. Хочу всех поздравить. خیلی خورسندم گل زدم. از زمین در اومدم ترند باوری که از زمین در اومدم گلی غلبه زدم. برای تمام تاجیکستان تبریک میکنیم که ای گروه برو اومدیم. با بازی‌های آینده خیلی خوبتر بازی کرده دلش میریم ده. وظیفه ما حالی تمام نشده است. حالی یک هشت فینال بعد دیوار یک چهار فینال بعد یک دو فینال. مقصد ما تا آخرش رفتنه. بیستمی январи соли 2024 меҳмонхонаи бениён Сри Давҳа вазири қатар ба дидори мунтахаби тоҷикистон омад. баъди ғалабаи дастаи мунтахаби тоҷикистон бар лубнон рӯзи 23 январ вазири варзиш ва ҷавонии қатар раиси кумитаи тадорукоти ҷоми осиё 2023 узви шӯрои федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ узви кумитаи иҷроияи конфедератсияи футболи осиё шайх ҳамад бин халифа бин аҳмад алсани барои табрики футболбозони тоҷик ба меҳмонхонаи бениён Сри Давҳа омад ва бо футболбозону мураббиён мулоқот анҷом дод. нови президенти федератсияи футболи тоҷикистон Дилшод Ҷуразода ва сармураббии дастаи мунтахаби тоҷикистон бо ёронаш меҳмонро истиқбол гирифтанд. вазири варзиши қатар бо бозингарон
мураббиён ва ҳайати маъмурии дастаи мунтахаби Тоҷикистон суҳбати самимонае дошт ва футболбозонро барои баромадан ба даври баъдии ҷоми Осиё табрик гуфт. аз ҷониби мунтахаби Тоҷикистон ба раиси кумитаи тадорукоти ҷоми Осиё 2023 пироҳани тими миллии кишвар таҳти рақами 8 тақдим гардид. 24 январ суқ вақиф гурӯҳи тоҷикони Қатар дар меҳмонӣ Бен Спорт давраи бозиҳои ҷоми Осиё дар Қатар нозукиҳои худро ҳам дошт. маркази шаҳрро шаҳраки қадимае бо номи Суқ Вақиф ташкил медод. ҳар дастае ки ба ғалаба ноил мешуд, мухлисонаш ин ҷо бо парчамҳо ҷамъ меомаданд ва онро таҷлил мекарданд. камераҳои зиёди телевизионӣ аз ин маҳал гузоришҳои худро пахш менамуданд. ҳамин гуна баъди ғалабаи дурахшони дастаи мунтахаби Тоҷикистон бар Лубнон, таваҷҷӯҳи шабакаи варзишӣ Бен Спорт ки мисли Алҷазира дар ҷаҳон шӯҳрат дорад, дар ҳамин бозор бо мухлисони тоҷик вохӯрду гузориши худро пахш кард. мутаассифона наворҳои ноқис аз он вохӯрӣ ба дасти мо расиданд. ҳунарнамоии футболбозони мо барои ҳар як ҳамватан боиси ифтихор гардида буд. ҷамъияти тоҷикони Қатар барои Бен Спорт барои хизматҳои доимишон ки дар рушди варзиш хеле саҳмгузор ҳастанд барои шумо табрик мекунам. саломат бошед. 27 январ маркази эълом нишасти хабарӣ бо сармураббиёни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Амороти Муттаҳидаи Араб. шумораи рӯзноманигорон баъди ҷамъбасти бозиҳои гурӯҳӣ хеле кам монда буд. аслан намояндагони дастаҳое ки ба бозиҳои 8-1 баромада буданд дар нишастҳо иштирок мекарданд. Петер Шегерт ифтихормандона бо табъи баланд ба ин нишаст омад. аз ҳама муҳимтарин сухане ки ӯ пештар нагуфта буд ин ҷо гуфт: футболбозони мо мехоҳанд футбол бозӣ кунанд барои мардумашон ва ватанашон. онҳо имрӯз оилаи ягонаанд. мардум онҳоро қаҳрамон мешуморанд. дастаи Амороти Муттаҳидаи Араб аз пурзуртарин дастаҳое хоҳад буд ки мо бо он дар ҷоми Осиё бозӣ мекунем. нисбат ба сармураббиашон иззату икром дорем ки имрӯз Пауло Бентуи португалиро намедонад. ҳама мешиносанд, пас даста аз ҳамин мураббӣ сабақ мегирад. бозӣ барои мо хеле душвор хоҳад буд. имконияти ғалаба кардан барои ҳарду даста баробар аст. шояд ин бозӣ то зарбаҳои пеналтии баъди бозӣ тӯл кашад. сармураббии дастаи мунтахаби Аморот Пауло Бенту ба ҳунарнамоии дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар муқобили ҳарифони пурзур аҳсан хонд ва ироа кард ки дастаи пурқувват аз гурӯҳ ба бозиҳои ҳазфӣ мебарояд ва дастаи мунтахаби Тоҷикистонро нодида набояд гирифт. аслан дар майдон футболбозон нақши асосиро мебозанд. ман ба шогирдонам эътимод дорам. рӯзноманигорони соири кишварҳои Осиё дар ин вохӯрӣ дастаи мунтахаби Тоҷикистонро афзалтар медонистанд, зеро шогирдони Петер Шегерт дар бозии дӯстонае дар баробари ин даста 23 марти соли 2023 натиҷаи 0-0ро дар Аморот бар ҷой гузошта буданд. والله اولا نحن تفاجأنا بمنتخب طاقستان. منتخب توجیکستان با بازی زیبایش به دل مخلصان جای گرفت. این دسته توانست با 4 امتیاز از زینه دومی گروه با بازی هشتگین‌های را خط گیرد، با چین مساوی بازیده از میزبان مغلوب شود و لبنان را شکست دهد. اسلوب بازیش دلچسب است. اروپایی بازی میکند و از دور هشتگین‌های به آینده‌اش میگذرد و شاید غالب جام آسیا هم شود. ما بيروح دور 16 بيروح دور 8 لأن هذا الفريق بيكون حصان الأسود ونحن متفائلين فيكم والبطولة. المنتخب الطاجكستاني قدم بطولة جميلة في توجیکستان با مساوی باخت و غلبه‌اش توانست از گروه با بازی‌های حذفی برآید. و آخری با دستای منتخب امارات برای تاجیکان آسان نخواهد بود. اما آنها با روحی قوی و تربیت خوبی جسمانی و بازی مفتون کننده می‌توانند پیروز شوند. آنها باید از همه عامل‌ها استفاده کنند. اگر مغلوب هم شوند باکی نیست. نتیجه خوب نشان دادند. ولی اگر پیروز شوند خوش به حالشان. المباراة لن تكون سهلة لكن
نقول ممكن هو يتأهل ويحقق انتصار. пеш аз ҳама ба мардуми шарифи тоҷикистон хушбахтӣ мехоҳем ва баъдан гуфтанӣ ҳастам ки сатҳи дастаи шумо бо аморот ва ироқ бо урдун баробар аст. мо урдунро мағлуб мекунему, шумо иморотро. ба мардуми тоҷикистон роҳхатро ба даври ҳасфӣ муборакбод мегӯям. Ман мухлиси мунтахаби тоҷикистон ҳастам. дар бозӣ бо Қатар ман дар варзишгоҳи Албайт будам. онҷо тоҷикистон бозии замонавӣ пешқадам нишон дод. дастаи шумо хеле пурқувват аст ва ман боварӣ дорам ки аморотро ҳам паси сар мекунад. بالنسبة للمباراة مباراة هي كبيرة لا ننسى أن المنتخب الطاجيكي вохӯрии бузурги байни ин дастаҳо ҳамин бозӣ аст. ҳеҷ кас гумон надошт ки дастаи мунтахаби тоҷикистон аз гурӯҳ ба даври ҳазвӣ суъуд кунад. аммо ин даста бо ҷаҳду ҷидол ин сангарро шикасту ҳамаро қоил кард. футболбозони иморотро бозии ниҳоят вазнин интизор аст. тоҷикистон дар муқобили Қатар бозии баробар нишон дод. суръати тези онҳо, аксулъамалҳояшон ниҳоят хатарнок аст. баъдан аз нигоҳи ҷисмонӣ аз дигар дастаҳо фарқ мекунанд, қавӣ ҳастанд, бо низоми хос бозӣ мекунанд, яъне ба тартиб. ман боварӣ дорам ки мунтахаби иморот дар ин бозии ниҳоят душвор пирӯзӣ ба даст меорад ва ин ғалаба аз ғалабаҳои арзандаи дастаи мо хоҳад буд. عشوائیه فی عدم استقرار علی التشکیله. ما چیزی که از بازیکن‌های تاجیکستان دیدیم اینه که الان 3 تا مسابقه انجام دادن توی 9 روز. الان دوباره فرصت دارن که بدنها رو آماده بکنن و متمرکز باشن که بیان امارات رو شکست بدن. انگیزه خیلی بالایی دارن. بنابراین هر چیزی محتمله. نظر شخصی منو بخوای من فکر میکنم که ممکنه که بازی خیلی تو اختلاف‌های کوچیک تصمیم گرفته بشه. شاید با اختلاف 1 گل، شاید توی ضربات پنالتی. Я как журналист думаю, что 60-40 Таджикистан будет победить, потому что у Таджикистана для Таджикистана это все. Сейчас весь Таджикистан смотрит на это и большие амбиции, и это большие, есть азарт у футболистов Таджикистана. Мы это видели с матчем, если помните, вместе сидели. Если помните, я вам сказал, после первого тайма я вам сказал то, что на втором тайме вы будете минимум 2 забить. Вы так и сделали. Футбол такая вещь, что сейчас надо только 2 вещи. Классно обороняться и очень такое желание надо, чтобы выиграть. Таджикистан умеет обороняться, мы это видели в матче с Катаром. И я думаю, что желание будет выиграть, и они будут и выиграть. Не знаю, это будет серия пенальти или в основном времени, не знаю, но дай бог соседям, что они выйдут в этом матче. Tojikiston mebra, voli bebra.